дарунравӣ чист? дарунравӣ яке аз бемориҳои сироятӣ мебошад, ки тавассути ғизои вайроншуда, оби ифлос ва ё аз шахси бемор мегузарад. нишонаҳои дарунравӣ кадомҳоянд? шумо метавонед дарунравиро аз рӯи нишонаҳои зерин муайян намоед: тез ҳоҷат кардан, дарди шикам, дилбеҳузурӣ ва баландшавии ҳарорати бадан. одатан дарунравӣ чӣ қадар вақтро дар бар мегирад? одатан якчанд рӯз давом меёбад ва аксари кӯдакону калонсолон дар шароити хона шифо меёбанд. нӯшокиҳо чӣ аҳамият доранд? ҳангоми дарунравӣ тез оби бадан аз ҳад зиёд хориҷ шуда, сабаби кам шудани обу намаки бадан мегардад ва метавонад ба беҳушавӣ, ҳатто ба марг оварда расонад, зеро он моддаҳои заруриро аз бадан хориҷ мекунад. нишонаҳои камобии бадан кадомҳоянд? дар кӯдакон ва калонсолон чунин нишонаҳо пайдо мешавад: беҳоливу бемадорӣ, хушкшавии даҳону забон, асабоният, камшавии пешоб, хастагии чашмон, ранги паридаи рӯй ва хунукшавии дасту пой. иҷрои кадом амалҳо дар вақти дарунравӣ заруранд? агар нӯшидани моеъ ба шумо барои рафъи дарунравӣ кӯмак накард, метавонед хокаи регидронро аз дорухона ё марказҳои саломатии наздиктарин дастрас намоед. ба тарзи тайёркунӣ ва истифодабарии хока, ки дар бастаи он оварда шудааст, диққат диҳед ва маҳлулро омода намоед. фаромӯш накунед, ки маҳлули омодашуда бояд танҳо дар муддати 24 соат истифода шавад. барои маълумоти бештар шумо метавонед ба духтур муроҷиат намоед. дарунравиро метавон пешгирӣ намуд? бале, бо нӯшидани оби тозаи ҷӯшидашуда, шустани дастон бо собун ва тоза нигоҳ доштани муҳити атроф метавон дарунравиро пешгирӣ намуд. зеро тозагӣ гарави саломатӣ.